چکیدن اکم. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳ. мардум ҳама хуб ҳастен? Иншаллоҳ ҳама тинҷен. овозом ҳаст. дӯстои азиз, бинависен комментарияда овоз ҳаст. Овоз ҳаст, навиштесан мардум. беҳтарин. қариб 2 сол шуда ки дар ютуб эфир накарда будем. имрӯз гуфтем қад шумо як дар суҳбат шавем. бародарои азиз, насиб боша имрӯз рафтаистем барои хабаргирии бачаҳо аэропорт Внуково. чхеле ки бисёриётон дар роликҳо диден, бисёри бачаҳо монда уҷа яхело 6 суд кашид. тафтиш кардестан ҳуҷҷатошона наметавонанд ки дохили Россия бишаванд. дар нейтрални зона истодагиянд. хостем барои бачаҳоро як хӯроки гарм барем. барои ҳамин тасмим гирифтем ва ҳамин ният имрӯз аз хона биромадем. як ози об харидем. насиб бошаи хаша имрӯз як қисми дига пагаҳ бачаҳои то ҷое фаҳмидум дар аэропорт Шереметова ҳам меган будааст. ҳами хеле ҳолат озир бо албатта ки корора ҳами хеле худсарона сарсарона рафта карда намешава. бо дастгирӣ вай мешад, сафорат мешад ки онҳо доступ мегиранд, иҷозат мегиранд барои дохил даромада бачаҳоро расондани ин хӯрокҳо. дар ҳамин вақт раҳ дар рафтаистем. гуфтум қати шумо як 4 та суҳбат кунем дӯстои азиз. якам тарама комментарияи шуморо хонам канӣ чӣ гуфтестем. ё камтар саволҳои шуморо ҷавоб медиҳем. хеле ши дар бораи муҳоҷират, дар бораи қонунҳо, қоидаҳо видео накардем. бисёр бачаҳое ҳастанд ки видеои кӯҳнаи моро дидагӣ нестанд. бисёр бачаҳои ёшанд, нав омадастанд Россия якум бор, як дуюм бор. ай видеои пеш ошно нестанд, моро хуб намешиносанд. барои ҳамон хотир баъзе саволҳое ки деҷа хондаистанд маълума ки пеш вақт тамошо кардагӣ нестанд. видеои моро барои ҳамин маълумот кам доранд. боша одоб набоша ягон ҷо қарор ором бишинен, бирин якчанд саволҳои шуморо ман ҷавоб медиҳам то ҷое ки сарфам мерам. аллои меҳрабон нигаҳбонатон бошад. бародар саломат бошед бародари азиз. биё ман саволҳои шуморо бари боло ҷавоб медиҳам. хайр салом додагиам бисёри бачаҳо. ҳаматон да алейкум ассалом бародари азиз. хоб коро чӣ хеле кам намошидӣ. шукри худо ҳама аст. ташаккур бародар. акай ҳабибулло биёем наёем Россия чӣ совет метӣ? ман совет метиҳм озидаш да якам тарак воздержаться кунен. масъалаҳои ҳалшавандаҳай ягон рӯз сабр кунен, ҳама нормально мешава. хеле моментҳо якум бор нест. чанд бор шид ама аэропорта мардум ҷамъ мешаванд. чанд бор шид ки ягон случай мешава. барое ки ё просто так нестай.
ай ҳичи ҳамихи кор намешава. Хутон ҳаматон ай воқеаҳои вақтҳои охир огаҳ ҳастем, вале ҳамаи масъалаҳо ҳалшаванда дӯстои азиз. Барои ҳамин ҳозир каси Тоҷикистонда ҳастай ё ин ки кадом нафарҳои шумо дар Тоҷикистон ҳастанд омаданӣ бошанд, беҳтараш бигӯем ки якам тараки дигам сабр кунам. чӣ хел проверка ҳастай меган. ман худам як 4 рӯз пеш омадам ай Тоҷикистон нею, мо ай дигар омадем. қариб 8 соат моро манъ карданд. 8 соат дар аэропорт Домодедово. ҳамин телефоне ки фақат шумо гап задестам, телефон чанд соат дасти мадай. ин телеграм каналу бизнесомону тамоми коромон ҳастай. қатъи ходамо гап задагимон якта проверкаш карданд. ҳама шакофтанд, ягон чиз наёфтанд. амира қариб 5 соаташ просто так муҷдат кардем. Паспортои моро гирифтанд, мо просто 5 соат шиштем. Ягон кас пешмон наёмад, ягон чӣ нагуфт. ҳай сабабшам дошт, чунки ман Ташкент рафта будам. ай Ташкент омадам, 5 рӯз эстодум, баъди 5 рӯз Стамбул рафтум. баъди ай Стамбул омадагим ягон 20 чанд рӯз эстодум, бобур омадам ай Россия. уже амида камтар подозритель нишид. мара бисёри баъд проверка карданд. баъди 5 соат омада файродум карданд, баъд телефонма гирифтанд, кофтанд, телеграм, ютуб, тамоми чира кофтанд. картинкаҳову видеоҳои мара хай баъд бо пратар шиносиданд ки ман чикоро мекунам, тренингҳои моро диданд. ва хай охира бо таъриф карданд, маладес гуфта ҷавоб доданд. лекин то маладеси ё 9 соат қариб ман ждат кардам. проверка мекунанд ки ту ки ҳастӣ, чӣ коро мекунӣ, имрӯзо дар телеграму ватсапу инстаграм қатъи киҳо гап мезанӣ. барои ҳамин хотир дӯстои азиз, қатъи ҳар хел видеоҳое ки мепартоянд ту карда лайку поделитсаву ҳамин короа накунед. видеоҳое ки бар зарари шумо мешавад. мутаассифона одамое ки дар шумо чизҳо равон мекунанд, худ чун ҷогаҳошон гармай, дар бағали заншон хобанд, вале шуморо случайно яке ба даст меғалтен, аҳволтон бад мешавад. яке гуфта намешавад. проверка мекунанд, мебинанд ки подозрение мекунандтон ягон чиз қатъи ё депорт мекунанд шуморо, ё ҳаминҷода ягон хиштрафтон мекунанд, ё ягон оқибати аз инам бадтараш, ки шумо зарар мебинед, падару модари шумо зарар мебинад, фарзандои шумо, оилаи шумо зарар мебинад. ва оное ки шуморо чизо равон мекунанд, шуморо алоқ мемонанд, худшон ҳамин корро намекунанд. худшон ҳамаша онҳо паси пардаанд. барои ҳамин хотир қатъи ҳар лак пак лучи гап назанед дӯстои азиз. хоб як кас мега ака масъалаи ака ман часни омадагим ин аз 3 моҳ мешавад. граница бирам бо биём часни кунам мешавад. пастак кайсидам қахни хӯрдам ки не дӯстои азиз, ҳамин бисёри мардуми мо часни мезананд, меоянд 3 моҳ дар иҷа 90 рӯз меистанд, бо меброянд, як бор граница мезананд, меоянд бо далш меистанд. ҳамин чиз ҳамин вақти пеш дар қонун манъ карда шудагиай. мумкин нест мувофиқи қонуни ё шаҳрвандое ки без виза меоянд, масалан мо узбекҳо, азербайҷано, мо патент мекунем. ғайри патент мо метавонем ки мисол ЗАГС дошта бошем, агар дар основании ҳамун ЗАГС регистратсиямона продеват мекунем. ё ки ягон близкий родственник, масалан падар, модар, занат, фарзандот гражданини Россия бошанд, худ гражданство надошта бошем, агар дар основании ҳамуво метавонӣ ки регистратсията баъди 3 моҳ ҳамҷа будагӣ продлеват кунӣ ровно на 1 год. масалан ман патент қатъи мегаштам ҳамиқа сол, падарам гражданство гирифт, и дафъа омадум дар основании падарам ки гражданини Россия регистратсияма 1 сол продлеват кардам. и барои одамое ки падараш, модараш, занаш ё ки фарзандош гражданини Россия худаш гражданство надорад. ҳамин хел қонун ҳаст. дигар онҳое ки илоҷ надоранд барои продлеват кардан, патент намекунанд, ё ин ки дар ягон ҷо офитсиал намекунанд,
қайд ягон донишгоҳ нестанд ё ин ки ЗАГС надоранд. барои интиқолии одамо Россия иҷозат метиҳад 3 моҳ просто бигарданд 90 рӯз, вале баъди 3 моҳ бояд аз Россия биромада 3 моҳи дигар надроянд. дар 1 сол мо 6 моҳ иҷозат дорем дар Россия бидан просто так, ё ки гости ё ки частни фарқ надорад, 6 моҳ иҷозат дорем. амурам интервал қатӣ 3 моҳ дар Тоҷикистон, 3 моҳ дар Россия, 3 моҳ дар Тоҷикистон бо 3 моҳ дар Россия. як борам 6 моҳ шуд, мо аз сар то охираш ҳақ надорем. агар нафарои ки 3 моҳ пас граница пересекат мекунанд, оно қонуна вайрон мекунанд ва агар ба даст биғалтанд ҷаримашон мекунанд. вале хушбахтона 90% бачаҳое ки ҳамин корро мекунанд ба даст намеғалтанд. даже можно 95% даже ҳамқали 3 моҳ қариб 20 бор мегзаранд яхелаш. мо меравам патент мекунам, патент мешава карда, вале аз сари 1000 кас 5-10 каса мегардонанд. ҳамин хел статистика ҳаста. бисёриёш мега ака граница гузаштум, рафтум патент споридум, вақти патент гирифтанда баъд як моҳ ждат мекунӣ, патент спорда нормально ҳамаи пулака меспорӣ барои патент, экзамен, там медицина, страховой, ҳамаша меспорӣ, як моҳ ждат мекунӣ, патент тайёр меша, мераи гирифтанӣ, мераи ки тайёр нашидай, мераи ки тра отказат кардагиянд. барои чӣ? барои ки ту қоидаи ҳамун қонуни 90 ба 180 вайрон кардаги ҳастӣ. баъди 90 рӯз бояд мебиромадӣ, бо 90 рӯзга намедиромадӣ. амира аз сари 1000 кас 5-10 нафара ҳамхел мегардонанд. камтарак обычно кадоме ки маро тамошо мекард аз соли 2008, 2019, 20 медонанд ки ман бисёр ҳамхели майда када мефаҳмонам ки дар дуруни ҷавоб бо дуюмбора вопрос, сеюмбора вопрос нашава мақсад. мега барои чӣ бачаҳоро 2 рӯз проверка мекунанд? барое ки поток бисёри бад меояд, як рез дар қариби чанд нафар меояд, ҳар яктаи амро қариби 1 соатӣ телефоношона мекованд, баъзаошона мекованд, мебинанд ки ин қадар сол Россия омадагӣ шуда, ай куҷоҳо омад, печатҳои яхеломон бисёраш граница гузаштагиянд Армения, яхелаш гузаштагиянд Турсия. вая мекованд, вая савол метиҳанд, Турсия рафтӣ, барои чӣ рафтӣ, қати ки рафтӣ, чӣ халӣ кардӣ, қати ки зинда. барое ки бисёри ҳолатҳое мешавад ки бачаҳои мо ҳамин история чандсолаҳои қафу агар бесем нигоҳ кунем, бисёр давлатҳое ки ҳамун ҷангиву ҳамхели ҷо буд, баъзе бачаҳо ки рафта буданд через Турсия мерафтанд, главни Турсия мерафтанд, дига усунуш мерафтанд. баъд ина чанд кориши ина крокусам ки халиши як ҳамун бачае ки подозреватш кардаистанд гуноҳгор провардан, ман намедонам вай ҳамун одам кадаги аст нест, ман ҳеҷ гуфта наметавонам, лекин ҳамон аз Истанбул, аз Турсия омадагӣ будай. барои ҳам хотир вақте ки мебинанд печат Турсия, печат Армения, ҳамхелӣ мебинанд, баъд савол-ҷавоб бисёри бад мешавад. баъд яхе бачаҳомон ҳастанд ки давраҳои тинҷида дар Украина мерафтанд кор мекарданд, вақти савол-ҷавоб нормально савол-ҷавоб мешавад. дар уҷа қати кӣ будӣ, қати ки чӣ кор мекардӣ. барои ҳар як одаме ки бисёр мепурсанд, дигариё меистанд дар уҷа ба фикрам. ки версияи май намедонам, буд барои чӣ қаман мекунанд, иша бухчо медонам. як кас гуфта ака паспорт ва фамилия алиш кунам мешава Россия рафта. как раз ҳамунҷа як нафаре ки қати мо истодагӣ буд 6-7 соат аз Тоҷикистон айреси Кулопердаги омадагӣ буданд, Уральская авиакомпания буд, маънуш кардагӣ буданд, барои чӣ ки паспорти нав кардагӣ буд. ман даже намедонам ки ному фамилияш алиш кардагӣ буд ё не, исмаш у тараф беистаозӣ, паспорт просто нав буд. барои паспорти нав гирифтан нормально савол-ҷавобуш кардаиста буданд. границаи Қазоқистон ва чӣ гап аяка мега кадоме тамошо кардагӣ бошен, агар дар границаи Қазоқистон бачаҳо бисёри баъд рыст кардагӣ буданд, мошино қатӣ. ҳамн як видеоро ман дидум, гуфт ки аз 200 мошин ки аз 300 мошин гуфт зиёдем, 180 мошин, аз 300 нафар аэропорт бачаҳо буданд, 180 та мошин гуфт истодагӣ дамҷа рыст кардагӣ.
причинаш ҳичи гуфта намешавад рости гап. Аки ҳамон дидем ки 180 мошин гражданинои Тоҷикистон истодагиянд, гражданинои Ӯзбекистон, Қирғизистон, Қазоқистон, гражданинои худи Россия гузашта рафтесиянд бе ягон монеа мардуми моро манъ кардагиянд. Просто дуромаданишон намемонанд. Сабабш дар чияй то ҳозира мо ҳам хабар надорем. ман саволои бачаҳоро хондестам. рӯз дигар саволои ягон нормалниша бихонем. бисёрш хай салом алейк кардагиян ҳаматон. Алейкум ассалом дӯстои азиз. агар мо равем задержка нестай охи ҳозир задержкае боз нагуфтум ки наёен беҳтарш шарифако ки боши шариф як кас мега ака граница перескаткини бирем обратно даромадан мемонанд ака хитон дидесе ки дар аэропорту бачаҳоро зиёд проверка кардесиянд. ҳеҷ гуфта наметавонам. ҳамин як чанд рӯз сабр кинем ки ин масъала ҳал шавад. дӯстои азиз ҳамин вообще биромадан дуромадан ҳамин масъаларо ядам фаромӯш кунед дӯстои азиз. присида як кас хит гражданство доред. Не, ман надорам гражданство. Граница пересекат кардан чӣ хел бошад? Накунед ҳозирашда бародаро. Ассалому алейкум Мурод Ҳабибулло. Ва алейкум ассалом. Ака граница пересекат кунем бирем ҳама ҳамира присидай. дӯстои азиз нарен граница ҳозирашда. Акаҷон паспорт надорем чӣ хели? ё ин ки ҳамун граница мебурдаги мошино ҳастанд ку мошинои майда мебаранд меоранд 11 одама ҳамино. ягон бор амиро пурсен ки ин вазъият чӣ хел ҳозир ё ҳар рӯз дуромадастан ки инами шав мумкин дуромадагӣ бошанд. ин ҳозир ягон рӯзона давҷа ё як мошин нестанд ку 6-7 мошин доранд. як хелаш дар Москва, як хелаш дар граница, як хелаш дуромадастай ку вазъият ҳамво анехнен чӣ хел ҳозир. як кас мега ки акаҷон паспорт надорем чӣ хел дар қайди поликлиника монем кӯдака дар Москва. кӯдак бояд соҳиб дошта боша. соҳиби вай бояд ҳуҷҷат доштагӣ боша. вақте ки шумо ҳуҷҷат надорен вай кӯдаки шуморо як гап мегӯям бирад паспорт кун ва шумо муроҷиат кунед дар консулство. консулгарии Тоҷикистон дар Москва ҳаст ва ба шаҳрвандош паспорт метиҳад. загранпаспорт бирен дар паспорт кунем баъд дальше. акаҷон ман қариб 3 сол бе документ кор кардесам чӣ кор кунам гӯен? равен консулство гирем возвращение на родину справка. равен Тоҷикистон аз сар дароен нормально. ё ин ки равен консулство загранпаспорт бигирен. мувофиқи загранпаспорт ки гирифтаен як бор граница пересекат мекунен ва документ када кор кардан мегирен. вале агар шумо 3 сол гаштагӣ бошен официален ромадагӣ бошен агар шумо да проблематон ҳамия ки буромаданда дадани баъзан мебинанд ки 3 сол пеш дар омадагиен дига буромадагӣ нестин ва ба хотири ин қамолати зиёд шуморо ва фикрем ки 10 сола депорт мекунанд. ҳастай агар 90 рӯз мо бигардем дар Россия ҳеҷ кор накунем патент накунем агар ҳамун 91 рӯз шава ин маънеш ки мо зиёда ҳамин 91 рӯзуш 92 рӯз 93 рӯз яъне ки 1 рӯз зиёд 2 рӯз зиёд 3 рӯз зиёд ҳамихали то 170 рӯз боша хулоса як 3 сол запрет мемонам то 3 моҳра то 90 рӯзи ояндаш. мисол 180 рӯз агар мо дар Россия бошем моро 3 сол запрет мемонанд. ай 90 рӯз зиёд шид агар савола яхе бародармон 4 бори нависондиам.
як кас гуфта ки модарам дар дигар област дар Самара постоянная регистрация гражданство дорам, мешавад ки ман дар Москва ясула кунам. Ҳамин случай ман хати шидагӣ буд. Ман падарам дар Твер постоянная регистрация дорад, город Тверда, вале ман дар Москва ясула кардагӣ будам. ира камтарак давудавуш қимтарак ягон одамои шинос боша мекунанд ша. А так бояд дар ҳамунҷа брай бикунӣ, адреси ҳамун модар хати. инҷа бисёр бачаҳо дар комментариҳои дигарша ҷавоб додагиянд. Маладес. Мара запрет карданд, лекин 5 сол зиёд шид. Аминҷа дум ягон совет буд яка. Ягон совет дода наметавонад, чунки шуморо қонунӣ запрет кардагиянд. 3 сол ё 5 сол дар аминҷа бошӣ, агар вай худаш автоматик буд мешавад. Агар 3 сола боша 3 сол пас, 5 сола боша 5 сол пас. Фарқ надорад ту биромадӣ як граница, набиромадӣ ягон ҷо ба ҷо шидӣ, вай рафтан мегирам. 5 сол шид, вай датта дорад, числа дорад. Числаш буд шид, кори шумо тамом мешавад. Шумо справкаи возвращение на родину мегирен, мери Тоҷикистон, паспорт мекунен. Нормально одаме ки запрет надора, ҳамин хел одам медроен, дальше корборд надидан мегирен. Дига бугӯ ки ман дар иҷа ягон дар процесси ҳамин запрет ягон кор кунам, официально намешавад. Дар ҷое ки мезанем мебаре запрет. Ман 19 апрел омадам, ягон гап нест. 19 апрел омадӣ, маладес. Мо ҳам примерно ҳамуша рӯз омадем, лекин ҳар аэропорт ҳар хелай. Агар паспорта фамилияш налиш карда мешавад, рафта через мошиндар регион, агар запрет. Саволо бисёрш такрор. Паспорт саволоро як хелш панҷбориам нависондиам. Тоба ҳабибулло, ма патент дорум, регистрация буд шид, продлита додмуш, но нагирифтмуш. Чӣ кунем ака? Ждат мекунем. Патент дошта будаи бародармон, регистрацияш тамом шуда, барои продление додаи ждат кардеста будаи. Ждат мекунем. Вақте шумо барои продление метиҳен ҳуҷҷата, ба фикрам шумола бояд ягон қоғаз битиҳанд ки процесс рафтаистай. Барои первичкада метиҳанд. Вақте якум бор меоӣ ҳозир дигар кадоме ки якум бор Россия мебиёя, мисли солҳои пештар нестай ки барои инфексия ҳамунҷа сразу вай када тиҳанд, пуркада битиҳанд. Ҳозир ё ки ҳамун хозяин худаш медирояд через госуслуги программаш шуморо дар хонааш зарегистрировать мекунад ва ответаш, яъне ки бланка, отрывной части уведомления о прибытии мигранта баъди 1-2 рӯз, 3 рӯз, иногда мешавад 10 рӯз пас меояд, як ҳафта пас мебиёяд. ё ин ки ҳамира худаш мекунад хозяин, ё ин ки сарфам намерава. Агар қати шумо инфексия мерен, платни услуга 1000 рубл, 2000 рубл ба фикр метиҳен, қати ҳам хозяини квартира арз мешинен, заполнят мекунанд, метиҳанд ва ҳамун чизи заполнят кардагишона печат карда даст шумо да метиҳанд варақи А4 то рӯзе ки ҷавобш мебиёяд, ҳамуна шумо метавонед ки дар полис нишон диҳед ки мана марамад мо рафтем, регистрация кардем, уведомлят кардем, ҷавобша ждат кардестем. ҳабиб бачаи янгамит, о бачаи ки боша? Ту ай пеши худат гап назан, майлаш акаҷон. Ту ай эфир биро агар намефурад. Вадим Иванов. Вадим чӣ мекунад эфири мо? Ту адвокати, братан? Не, дӯстои азиз, ман адвокат нестам, ман юристам нестам.
и образованием надорум юридически. Но практически баъзе чизоеро дидам ки як хел адвокат, як хел юрист надидай. Як хелш ҳамаш не. Ҳастан адвокатҳо, юристҳое ҳастан ки мо его мепурсим, маслиҳат мепурсим, конечно. Лекин як хел бачаҳое ҳастанд, юрист хондаги тамом кардаги ҳаминҷода, адвокат. Лекин дар дигар корҳоанд. Касаеми миграционные вопросы практически дидаги нестанд. Баъзе чизҳоеро ки мо мебинем, имрӯзо мо медонем. Барои ҳамин, чтоб бидонед, ман адвокат нестам, юристам нестам. Блогер, обычный блогер. Вақтҳои охир кам-кам бизнесмениам мекунем. Начинаю уже бизнесменам бигем мешавам. Брат Анвар из Хорезм, Узбекистан, привет. Я что не помню. Салам алейкум, брат. К сожалению, не помню вас. Хорезм, Узбекистан, Анвар. Салам алейкум. Нав айватан омадест чи? Стои азиз нафарое ки нав омадан. мо имрӯз насиб аэропорт рафтестем. Барои бачаҳое ки дар аэропорт ҳастанд, камтар хӯроки гарм мегем баремшона шомда ужин кунанд. озе як камтар об гирифтем, як 600 та об гирифтем, рафтестем чойхона. ай чойхона насиб боша, хӯрокиҳои гарма мегирем ва бо шиддат кардистем ози натиҷаи маслиҳатҳои сафората. Бояд аз сафорат аниқ кунанд, иҷозат диҳанд. Аэропорт иҷозат диҳад ки мо дуроем, чизе даст монда будагира бидурорем бачаҳода. Насиб иншалло бачаҳо қариб як сутка шидам аэропортанд. Чиқади дар видеоҳо мебинем, фақат бечора об хӯрдесиянд, тамом, дига ҳеҷ чиз. Як камтарам мушкилишона мегем осон кунем, то ҷое ки зулмон мерасад, то ҷое ки имкон дорад. Иншалло бо чизе шидак ма имкон боша видео када мепартом мебинед иншалло. ассалому алейкум ва раҳматуллоҳи ва баракату бародар. Ман як чизро аз шумо фаҳмиданиём. Барои чӣ шумо номери телефонтона намегӯед? Сабабуш дар чӣ боша? Оё ки шумо ягон сомнение доред, ё ки доверия намекунӣ? Бродяга по жизни. Бродяга по жизни. Нигоҳ кун ки озиҷа 475 нафар эфири моро тамошо кардаистед. ғайр аз ин ман яхе видео мекунам, алҳамдулиллаҳ 100 000 200 000 одам тамошо мекунанд. ҳамин одам агар номер дошта бошанд, любой вопрос шава бинависанд, ман ягон 50 даст мумкин дошта бошам, ё 50 кала доштагӣ бошам, ба ҳам ёро ман успед кунам ҷавоб диҳам. Естественно, ягон одаме ки публичния одамон медонанш, мисол номери лични худша наметия. Е чиз невозможное, бародари азиз. Ира уже давно шумо уже чиро медонед, чиро мефаҳмед. Ягон ҷои хафашавиш нестай. Барои ки невозможное вообще чиз. Номер одам дар нати хубтара, чем ае ки номерта бидонанд, бинависанд, занг бизананд, набардорӣ, бинависанд ответ нати. Ами кай WhatsApp бидрои ки 100 та SMS-ай обратно бо қафо бигарди брои. 100 та не, олен ба ҳамин шумо мегӯед мо номертро намедонем, ку ба ҳамин намедонистагии шумо хати так ма WhatsApp ма успед намекунам, Telegram ма успед намекунам, Instagram ма успед намекунам, оли намедонистагии шумо хати. Агар ҳама бидонанд, мумкин ман телефона бигирам, хали ягон болои мост партом овда. Одам намебардора, намешавад. Барои ҳамин бродяга по жизни хафа нашав ҷура. Шарифа ки шуморо занг застем, намефаҳмам. Хоб,
یه دیگه میخونیم کامنتاری رو چی سوال است که ما پاتنت و دیکا بشه که پرداخت کردگی آبوس خونه رفته استانسی هفته این یا باردار میگه تو موی دکبر پاتنت سپردگیم توجیکستان برام بیام نمیسوزه. وقتی توجیکستان میره فقط رجیستراسیات میسوزه. آماده رجیستراسیای نو میکنی تمام. پاتنت یکم چی نمیشه با. یا باردار گفته که جوما زهیر برادرو специально миграционной службы России ҳаст. Занг занед конкретно бифаҳмед. Худо ақл додаетон. Гапи шумо маъқул бародар, лекин бисёриҳо забони русия намефаҳманд. Барои ҳамин хотир омода ҳатман дар кор як бародари тоҷик ки ёрдам кунад, дастгирӣ кунад, баъзи саволошонро ҷавоб диҳад. хоб салому алейкум ака, мара запрет монда будам. Ина як моҳ пеш буд шид. Паспортома нав кардум. Билет гирифтанӣ. Нест. Вақте ки шуморо запретон буд мешава, як моҳ, ду моҳ, се моҳ, баъзе бачаҳо ҳастанд, билет мегиранд, меоянд ҳолям да запретанд. Камтар сабр када баъд биёед дӯстои азиз. Ҳамун числаи запрет ки тамом шид, баъд як ҳафташ билет гирифтан, ошибка баъзе бачаҳо даже як моҳ пас мегиранд, итолиям да база долго меиставай, ай база дер мебуроранш. маҳками шуморо бародаро илтимос як савола як бор бинависед. як 6 бор нависондага якш. тоба. Даже инам сабр гуфтани одам, ам як савол шад, я 15 бор шуд хондестам. Акама тиҷе ки омадум патент сухтак, ма брам айсар экзамен мегзарам. Вақте ки патенти шумо месӯза, ма дидамам хеле случайра ки не экзамен айсар намесупорем ва экзаменаи шумо агар 5 сола гузаштагӣ бошед, шумо сертификати 5 сола дорем. 5 соли дига шумо патент гирифтанда бе экзамен мегиред. Единствени шуморо маҷбур мекунанд ки медицина бисупорен ва страховой полис. салому алейкум ака, 1 май портум кушода мешава, даром мешава. инҷа бародар савол додеста ки чӣ хеле бифаҳмем патент аннулировать шуда ё не. Рост гап ира ягон сервиси нормалӣ надёжне неста ки бизани даниёта бироя ки патенти шумо аннулировать шудагиай ё ин ки всё ещё действует. барои ман наёфтам ягон хел сервис, дӯстои азиз, мутаассифона. як кас мегӯяд ки дӯстои азизам диққат кунем, саволи охирон ҷавоб метим, мебурам, уже мо расидем, қариб мерасем. мегӯяд ки мо агар работа хат кашем вале патент накунем, 3 моҳ бигардем, биравем хонамон, мешава? вақте ки мо Россия медроем да мигратсионной картамон работа хат мекашем, мо автоматӣ обязанем ки мо маҷбурем ки дар давоми 30 рӯз
ҳуҷҷатҳомона барои гирифтани патент биспорем. Сразу бояд яъне регистратсия кунем дар давоми 14 рӯз ва регистратсияе ки гирифтем 30 рӯз нашида дар ҳамин дери 24, 25, 26 рӯзунда уже бояд мо рафта ФМС барои патент гирифтани ҳуҷҷат биспорем. Агар ҳамин кора ки мо накунем, мо милисиҳо дар ягон ҷо моро биқапан, работа хат кашидагием, вале патент накарда гаштем, 10,000 рубле моро ҷарима мекунанд. 10,000 рубле ҷарима аст. ё ин ки мо 30 рӯз дер мекунем, баъд мерем патент спорӣ, моро ҷарима мекунанд. Аввал 10,000, баъд агар мо шумо 10,000 рубле ҷарима мекунем, бара ҷаримаро биспор ба патент мекунем, ҳамин кора накунен. Беҳтараш грайн пересикат кунем, биёен шумо нав 30 рӯз шид, оли 60 рӯзи дига шумо дорем ки бирен тез граница бигзаред, мигратсиони картаи навқатӣ ва патент биспорен ва аз сар боз регистратсия кунен, баъд патент биспорен. Вале ҷаримаи 10,000-ро наспорен. Барои чи? Ҷаримаи 10,000 ки шуморо мекунанд, вай 5,000 ҳай. Это административные правонарушения, ки мувофиқи қонун. Два и более административные правонарушения влечет за собой административные выдворения. Яъне ки ду ва зиёда қонунвайронкунии маъмурӣ оварда мерасонад ба чӣ мегӯянд, ҳамин запрет на въезд. Шуморо дар любой ҷо ду бор административни правонарушения агар штрафтон кунанд, худ дар тури автобус мепул дромаден, метроро дромаден қапидантона, светофора гузаштен, пиёда пешеход нева айусунтаракш қапидан штрафтон кардан. Любой коре ки ҳамин 5,000, 3,000 административни нарушения гуфта правонарушения штрафтон кунанд, агар дитта уже тамом. Якташ ба хайрай, дитташ ки шид, два и более, яъне ки ду ва зиёда, шумо автоматӣ запрет на въезд мегиред. Барои ҳамин дӯстои азиз эҳтиёт шавед. Аммо барои патент споридан агар 30 рӯз дер карден, шуморо бигӯянд ки ҷаримаи 10 рӯза, сразу отказ кунен, биравен лучши дигарша кунен. ҷавоб натонистем, узри бисёр.